салом алейкум, мардуми шарифи Тоҷикистон. Модарони азиз, нами видео то охириша тамошо кунед ва панҷ кунед. ин одам Ҳусейн Ашур террорист, педофил. барои чӣ педофилш мегӯ модаро? дар як видео гуфтагие ки агар ман президент шам, ӯ одаме ки фамилияи маро хато мегира, зан фарзандша куни тюрма ҷо мекунам, баъд мерам аяла фалоншон мекунам. дуюмаш Муҳаммад Иқболи Садриддин курнамак. агар шавҳарҳои шумо қатъи ҳамин одамо гап задагӣ бошад, ҳозиран сари вақтай номерои ватсапи ман ҳозира мана чанд модар занг мезанад. додарҷон юрист, фарзанд ёрдаммон кӯ. Чӣ гап аст модар? шавҳари мара имрӯз бурданай хона. Кӣ? барои чӣ қатъи Ҳусейн Ашур гап мезадай? қатъи Муҳаммад Иқбол Садриддин як-ду сол пеш гап задагӣ будай. ин одамое ки дар рӯи экран дидесен, модарони азиз, фарзандои шуморо мехоҳанд сағира бикунанд. ду рӯз пеш як модар суратҳои фарзандша роӣ кард ки нуни хӯрдан надорад. қатъи Ҳусейн Ашур шавҳараш як 8-9 моҳ пеш гап задагӣ будай, гапошон гирехта будай. Ҳусейн Ашур ҳар гап гуфтай. мега эй юрист, якҷо медонам ки шавҳари ман қатъи ӯ гап задагиай. ман чанд боро гуфтам, шавҳари ман ай моҳи май дар сизоай. ай данғара, ягон хайркун боша ҳамватанони азиз аз данғара номерои ватсап занг бизанед. ман номери модарам метавонам. нони хӯрдан надорад. модарони азиз, ватанони азиз, ан ҳамин одам 3 кӯдака бепадар кард. ан ҳамин одам як зани тоҷика бева кард. 6-7 сол тюрма меравад. модарони азиз, шумо мара как бародар, как додар намедонам. занг бизанед. ман қатъи шавҳарои шумо гап мезанам, мефаҳмонамшон. ҳама чӣ сари вақт дорад. ҳама чӣ. вақте ки бурданшон, айдисма ҳечӣ намеяд. ҳозиран сари вақтай. барое ки модар гуфтагӣ будай 10 моҳ пеш ки бо ҳамо Аюб юрист алоқа бубро, корота буд мекуна. гуфтай ӯ кие ки ман қатъи алоқа бубро? а имрӯз фарзандош нони хӯрдан надорад. ман буромада гуфтаистам, ҳамватанони азизи ман, илтимостон мекунам, фикри падар модаратона кунед, фикри фарзандотона кунед. ай пушти ин хел номардо, шумо пушти панҷара рафтесен, фарзандои шуморо кӣ мехӯронад? имрӯз модар мега ҳамсоя мактаб рафтесан, фарзанди ман гиря кардеса, исм медава, исм медава. модарони азиз, ҳозиран сари вақт аст. як модар имрӯз фарзандша ба ҷо кардагӣ аст дар Питер, пасяни қатъим алоқай. модари азиз, кори хато мекунӣ. 1 сол шид зорат кардиса модар, 1 сол шид. баъд вақте ки бурданаш, илтимосот мекунам, баъд гира накун. ман омадам пешат, нотарсида.
пул расход кардам, дist пешибар кардам ки ман худам мебарамаш. Но модари азиз таваккал ба Худо. номерои ватсап дар рӯи экран. модарои азиз, агар дар охири гапам гуфтанӣ ҳастам, як борга тамошошон кунед. ин хоинои миллата, хоинои дини ислома. шавҳарои шумо агар қатъи алоқа дошта бошанд, модарои азиз, дистему пас шавҳаротон пушти панҷара нарава. номи ма Аюб юрист не. Ма продажный юрист. И одам бизай. Biz. Зинда бошед.